Ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Тамошобинони азиз, мухлисони шабакаи Қуръон, дастури амали инсон, ҳар яки шуморо хуш омадед мегӯям. Даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон оғоз шуд ва ин барномаи мо барнома мустақим аст ва дар меҳмонии мо Суҳроб Одилён, хатмкардаи донишгоҳи Мадинаи Мунаввара, факултаи ҳадиси шариф. Шуморо хуш омадед мегӯям. Хуш бошед. Ва имрӯз тасмим гирифтем як суҳбати озоде дошта бошем дар мавриди моҳи шарифи Рамазон ва даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон. Ва чун ана ҳамин рӯзҳо, рӯзҳо ва вақтҳое ки дубора дигар бар намегардад ва бисёр ғанимат аст. Аммо мову шумо чӣ гуна ин рӯзҳоро сипарӣ мекунем? Ва ин лаҳзаҳо шумо моро мустақим тамошо мекунед. Тамошобинони гиромӣ, метавонед саволҳои худатонро дар бораи даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон дар зери чат навишта кунед ва зери навор лайк монед, то ки дигарон тамошо кунанд ва ба дигарон низ наворро фиристед, то ки дигарон низ бо мо шаванд ва ба баъзе саволҳои худашон ҷавобро мустақиман аз домулло бигиранд. Ва хуб, мо дар лаҳзаи чанд дар бораи эътикоф нишастан каме суҳбат карда будем бо шумо ва шумо бисёр маълумотҳои хуб ва лозимӣ барои мо гуфтед ва дар бораи шаби қадр низ мегӯянд. Баъзеҳо мегӯянд, ки шаби қадр дар маҳз дар 27-ум шаби моҳи Рамазон аст ва то чӣ андоза на ҳамин ҷой дорад? Оё 27-умро фақат як рӯзро интизор шавем ё ин ки ягон далелҳои қавитари дигар ҳаст? Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Алҳамду лиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳ ва ала алиҳи ва асҳобиҳи ва ман валаҳ. Аммо баъд, шаби қадр воқеан дар таъйинаш, дар кадом шаби аз шабҳои Рамазон буданаш ягон далели қатъӣ аз Қуръон ва суннат нест, ки шаби қадр шаби 27-ум ё шаби 21-ум ё шаби 23-ум гуфта аз ҷониби Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ё аз ҷониби ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам насси сареҳ бошад. Насси сареҳ чӣ? Яъне лафзи сареҳ, ки шаби қадр шаби 27-ум аст, масалан. Ана ҳаминро насси сареҳ мегӯянд. Нест дар Қуръон ва суннат, балки умуми далелҳо ҳаст, ки далолат мекунад, ки шаби қадр дар даҳаи охири моҳи мубораки Рамазон аст. Ҳатто дар ин мавзӯъ ихтилофи зиёд аст. Ҳофиз ибни Ҳаҷар раҳматуллоҳи алайҳ дар Фатҳулборӣ 46 қавлро зикр карданд. Яъне 46 қавл аст дар мавриди шаби қадр. Ҳатто Суютӣ 50 қавл ҷамъ карданд. Яъне чиҳо қавлҳо? Масалан, яке аз ин қавлҳо қавли Абдуллоҳ ибни Масъуд: ман яқумил ҳавла юсибҳу, касе ки як сол шаб зиндадорӣ кунад, шаби қадра дар меёбад, гуфтанд. Яъне дар байни 354 шаб якташ аниқ қадр аст. Агар 354 шаб шаб зиндадорӣ кунад, меёбад, гуфтанд. Ин васеътарин қавл аст дар ин бора. Лекин Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло барои мо маълум кард, ки шаби қадр дар дохили моҳи Рамазон аст. На, мо ҳоҷат надорад, ки 11 моҳи дигара кобем. Барои чӣ? Барои он ки Аллоҳ таоло гуфт, ки инна анзалнаҳу фи лайлатил қадри, мо ин Қуръонро шаби қадр нозил кардем, гуфт. Хоб, ин дар сураи Қадр аст. Дар сураи Бақара гуфт, ки шаҳру рамазон аллази унзила фиҳил қуръон, моҳи Рамазон моҳест, ки мо дар ин Қуръонро нозил кардем, гуфт. Ин далолат мекунад, ки Қуръон дар моҳи Рамазон нозил шудааст ва дар шаби қадри он нозил шудааст. Ин далолат мекунад, ки шаби қадр дар дохили ҳамин 30 рӯз ё 29 рӯзи Рамазон аст. Яке аз шабҳои он шаби қадр аст. Акнун барои мо далел лозим аст, ки ҳозир мо кӯтоҳ кардем, аз ба ҷои 354 шаб ба 30 шаб омадем. Чунки Аллоҳ таоло гуфт, ки моҳи Рамазон моҳе ки Қуръон нозил шуд ва Қуръон дар шаби қадри он нозил шуд. Хоб, ин далолат мекунад, ки Рамазон, шаби қадр дар дохили Рамазон аст. Барои ҳамин ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам барои ҷустуҷӯи шаби қадр 10 шаби аввал эътикоф нишастанд. 10 шаби аввали Рамазон, 10 шаб шаб зиндадорӣ карданд бори аввал ва саҳрии 11-ум аз эътикоф баромаданд. Вақте ки баромаданд, Ҷибрил омад, гуфт, ки инна аллази татлубу амамак. Он чизе ки ту мековӣ дар пеш аст, гуфт. Ин ҳадис дар саҳеҳ аст, далолат мекунад ки шаби қадр дар даҳаи аввал нест, яъне ки 20 шаби дигар монд. Баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам саҳобаҳое ки гуфтанд ки касоне ки ҳамроҳи ман эътикоф нишастааст, боз эътикоф нишинед дар даҳаи дуюм. Баъд дар даҳаи дуввум ҳам нишастам, 10 шаби дигар нишастам, шаб зиндадорӣ кардам пурра. Ин дар ҳамон соли аввал ё соли аввал? Соли аввале ки шаби қадрро ҷустуҷӯ мекардам. Баъд саҳарии рӯзи 20 пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хостанд ки бароянд аз эътикоф, яъне 20 шаб шуд, хостанд ки бароянд. Ҷибрил омад, гуфт ки инна аллази татлубу амамак. Ин лафзи Бухорӣ аст, дар дигар лафзҳо татлубуҳу омадаги аст. Он чизе ки ту ҷустуҷӯ дорӣ, яъне шаби қадрро, дар пеш аст. Ин ҳадис саҳеҳ аст, далолат мекунад ки шаби қадр дар даҳаи охир аст, чунки дар 20 Ҷибрил омада аз осмон хабари Аллоҳ таолоро расонд ки шаби қадр дар ин 20 шаб нест, дар пеш аст, дар даҳаи охир аст. Ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар эътикоф нишаста буданд. Вақте ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хоб буданд, ваҳй омад. Ваҳй омада шаби қадрро муайян кард. Шаби қадр 10 шаб ҳамаш шаби қадр нест, якта шаби қадр аст. Бале, ҳамин чизро зикр кардани будам, чун ривоёте ҳаст ё ҳадисе ҳаст. Хеле бисёр аст ривоят. Бале, ана ҳамин гуфтанд ки Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам медонистанд ки кадом шаб шаби қадр аст, аммо фаромӯш карданд. Аммо намедонем ки ин саҳеҳ аст ё не. Саҳеҳ аст, саҳеҳ Бухорӣ аст, дар ҳадиси саҳеҳ Бухорӣ Муслим аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам муайян шуд, донистанд ки шаби қадр кадом шаб аст. Баъд гуфтанд ки баромаданд ба назди мардум аз хаймаи худ, дар як бурчи масҷид хайма зада буданд, хаймае ки мақсад пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро вақте ки хоб мекарданд аз дигарҳо сатр мекард. Баромаданд аз хаймаи худашон, баромадан гуфтанд ки ман баромадам то ин ки шаби қадрро ба шумо хабар диҳам, кадом шаб аст. Валакин талаҳа фуланун ва фулан. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам номошонро нагирифтанд, барои он ки ин дар ҳузури мардум танқиди як ду нафар ё як нафар ин хуб нест. Гуфтанд ки фалонӣ ва фалонӣ талаҳа, ҷидол карданд. Ин дар байни мусулмонҳо зиёд аст. Ду кас масалан инашам илм надорад, инашам илми казоӣ надорад, байни ҳамдигар як чизе инашон шунидагар, як чизе ини дигар, ҳама чизро намедонанд. Баъд байни ҳамдигар кашокашӣ мекунанд. Ҳам вақти онҳо мерад, як кашокашӣ қариб 1 соат 2 соат давом мекунад. Ба ҷои ин шумо чандин дуо мекардед. Имрӯз мусулмонҳо ба дуои мо муҳтоҷ аст. Мусулмонҳо дар тамоми анҳои олам дар бало мусибат ҳастанд, алалхусус мардуми Фаластин. Мо ба дуо муҳтоҷ, онҳо ба дуои ҳамдигар муҳтоҷ ҳастанд. Мусулмон бояд тамоми мусулмонҳоро дуо кунад. Ба ҷои ҳамин ҷидол, кашокашӣ, онҳое ки барои мо ҳам савол медиҳанд, ғолибан саволҳошон баъди кашокашӣ ҳаст. Яъне аввал ҷанҷол мекунанд, ҷанҷол мекунанд, баъд мепурсанд. Яъне қисса кӯтоҳ, ҳамон ду нафар ҷидол карданд. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ман гуфтам баромадам то ин ки шаби қадрро ба шумо хабар диҳам, лекин фалонӣ ва фалонӣ, баъзе мегӯянд ки ибни Аби Ҳадрат буд ва Каъб ибни Молик буд, ҳамин ду нафар байни ҳамдигар ҷидол карданд. Фаруфиат, пас шаби қадр бардошта шуд, гуфтанд. Баъзе уламо мегӯянд ки ин шуъми ҷидол аст, шуъми касофати, яъне ҷидоли кашокашии ду нафар аст. Ба сабаби ҳамин кашокашӣ бардошта шуд. Дар дигар ривоят яъне фаромӯш кардам, ба сабаби кашокашӣ ҷанҷоле ки онҳо доштанд, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фаромӯш кард. Яъне аҳамияти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ташвиш шуд. Шумо вақте ки мехоҳед як масъаларо хушрӯ фаҳмед, лекин ду нафар вақте ки дар рӯбарӯи шумо ҷангу ҷидол мекунанд, шумо пурра намефаҳмед ё фаромӯш мекунед. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки фаромӯш кардам. Ва фаромӯш кардан дар ин ҷо уламо мегӯянд ки ин ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам айб ҳисоб намешавад. Аслан пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ягон ҳукми шариатро фаромӯш намекунанд, магар Аллоҳ таоло инҷо фаромӯш кардани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро хост. Гуфтанд ки ва аса ан якуна хайран, шояд ки ҳамин фаромӯш кардани ман барои шумо хайр бошад. Барои чӣ? Барои он ки агар яке уламо гуфтанд ки агар шаби қадр маълум бошад, шаби масалан 21-ум ё шаби 27-ум, мардум ҳамун як шаба шаб зиндадорӣ кунанд, ҳеҷ ягон машаққате нест, як шаб ҳеҷ гап не. Ҳама Яъне одами бағайрату беғайрат ҳамун шабро шабзиндадорӣ мекунад. Лекин вақте ки дар дохили 10 шаб махфӣ ҳаст, дар ин вақт ҳама 10 шаб шабзиндадорӣ намекунад. Бисёр одамҳое ки зоҳиран диндор ҳастанду бисёр диндор метавонанд, хоб мекунанд дар ин шабҳо. Яъне дар ин шабҳо шахси бағайрат ва диндор худро ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло нишон медиҳад, маълум мешавад. Бинобар ин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам шояд фаромӯш кардани ман хайр аст гуфтанд. Ва хулоса аниқ нест шаби қадр, дар ҳамин 10 шаб аст. Қавли саҳеҳ дар ҳамин 10 шаб яке аз шаби қадр аст. Ҳатто баъзеҳо гуфтанд ки тоқҳои ҳамин шаб. Лекин Шайхулислом Таймия, Ибни Ҳаҷар, Ҳофиз Ибни Ҳаҷар соҳиби Фатҳулборӣ, Имоми Нававӣ ва аз имомҳои бузургсол Имом Молик, Имом Шофиӣ, Имом Аҳмад, ҳамаи инҳо мегӯянд ки шаби қадр дар дохили 10 шаби охири Рамазон аст. Баъзеҳо мегӯянд ки фақат дар витрҳояш, дар тоқҳояш. Мо агар тоқҳоша ҷустуҷӯ кунем, ҷуфтҳои вақте ки аз даст медиҳем, шояд ҷуфти мо тоқи дигар давлат аст. Шумо медонед ки мардумҳо, яъне замин ки доира шакл аст, намози мо баъзеҳо бисёр дар дилашон тангӣ пайдо мешавад ки барои чӣ мусулмонҳо муваҳҳид нестанд, барои чӣ мусулмонҳои дунё наметавонанд якдаҳана шаванду ҳама як рӯз рӯза доранд. Мо савол медиҳем, намоз бузург аст ё рӯза? Мартабаи кадом ибодат бузург аст? Шумо гӯед, намоз бузург аст ё рӯза? Мартабаи кадом ибодат бузург аст? Савол шумо ҷавоб гӯед. Намоз. Намоз рукни дуюмини ислом аст, сутуни дини ислом аст. Намоз аз рӯза бақувват аст, мартабаш баланд аст. Лекин ҳамин намоз оё мо мусулмонҳо дар як вақт мехонем? Бомдод оё мардуми Амрико, мардуми масалан Арабистон дар як вақт мехонанд? Не, бениҳоят вақти фосилаҳо худи дар Русия баъзе кишварҳош бомдод мехонанд, баъзе минтақаҳош, баъзе минтақаҳош масалан пешин мехонанд, баъзеш аср мехонанд. Барои чӣ мо дар намоз муваҳҳид нестем? Барои он ки замин доира шакл аст. Аллоҳ таоло намозу мо, рӯзаи моро вобаста ба гардиши офтоб муайян кардааст ки офтоб баромад, бомдод мехонед, офтоб ки ғуруб кард, шом мехонед. Ҳамин гуна рӯзаи мо ҳам. Ҳеҷ гап надорад ки як рӯз мусулмонҳо пешу қафо рӯза доранд. Яъне фаҳмо шуд, дар баъзе ҷо ҷуфт мешавад, дар баъзе ҷои дигар тоқ мешавад. Хоб, фарз кардем дар як кишвар тоқ аст. Ин шаб шаби 21 аст, дар ҷои мо масалан 22 аст, мисол. Баъд дар пешгоҳи Аллоҳ таоло мо ин шаб 22 гуфта хоб кунем ва ин шаб 21 бошад. Чӣ мешавад? Бинобар ин қавли саҳеҳ, қавле ки Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ ихтиёр карданд, 10 шабро шабзиндадорӣ карданд дар кор. Барои ҳамин ҳам Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фақат шабҳои тоқаша шабзиндадорӣ накарданд. 10 шаб ҳамаша шаб зиндадорӣ карданд. Ду саволи дигар пайдо мешавад. Домулло, ман пеши гапи шумо, пеши суханҳои шумо ду савол пайдо мешавад, чун якеш дар бораи гуфтем ки намоз беҳтар аз ҳамаш, чун рукни ислом аст, чун навакак шумо гуфта гузаштед, балки бисёр аз мардум ва аксар мардуми тоҷики тоҷикистонии худамон рӯзаро рӯза медоранд, аммо намоз намехонанд. Ин саволи як ва баъд аз он бармегардем ба саволи дигар иншааллоҳ. Шумо чӣ гуна ба онҳо насиҳат мекунед? Яъне шумо гуфтед ки рукни ислом аст, намоз бузургтар, болотар аст, аммо рӯза медоранду намоз намехонанд. Бале. Касе ки намоз намехонад ва рӯза медорад, қавли тоифае аз уламо ин аст ки намозаш қабул нест. Барои он ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки вақте ки ту ба мардуми Яман меравӣ, онҳо аҳли китоб ҳастанд, яҳуду насоро ҳастанд. Аввалин чизе ки онҳоро даъват мекунӣ, ба тавҳид даъват кун. Онҳо Аллоҳ таолоро ягона парастиш кунанду ба Аллоҳ таоло чизеро шарик наоранд ва ба шаҳодат диҳанд ба пайғамбарии ман. Агар ин масъаларо аз ту қабул кунанд, баъд барои онҳо намозро таълим деҳ, ки 5 вақт намоз бар онҳо фарз аст. Агар 5 вақт намозро ҳам қабул ки кардам, баъд ба закот амр кун гуфтам. Яъне мартабаҳо дор. Он одаме ки намоз намехонад, рӯзаи ӯ қабул нест. Ин дар назди тоифае аз уламо монанди Имом Аҳмад, Имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алайҳим ва Имом Абу Ҳанифа ва Молик, Шофиӣ, инҳо мегӯянд ки мақсад рӯзаро хонд, рӯзаро дошт ва бо намоз, тарки намоз агар аз ҷиҳати танбалӣ бошад, мегӯянд, яъне кофир намешавад, мегӯянд, барои он ки воқеан намоз масъул. Ҳатто ҳамин мазҳаби ҳанафӣ, бигзор мардум тибқи мазҳаби ҳанафӣ амал кунанд. Дар мазҳаби ҳанафӣ ҷинояти он шахсе ки намоз намехонад, ҷазош чи аст? Як одам намоз намехонад, намоз намехонад, мо мегӯем ки барои чӣ намоз намехонӣ? Магар фарзияти ӯро инкор мекунӣ? Мегӯяд ки не, ман намозро эътироф дорам, намоз фарз асту хайр, иншоалло мехонем, корҳо ки сабук шавад мехонем, гуфт масалан. Ҳамин одама ҳукмаш чи аст? Дар назди мазҳаби имом Абу Ҳанифа ҳабси абад аст. Ин аз ҳама мазҳаби сабук аст. Яъне зиндони абадӣ, абадӣ, то он рӯзе ки намоз хонад. Агар нахонад, то охири умраш дар ҳабс меистад. Ин мазҳаби ҳанафӣ аст. Мазҳаби Молик ва Шофиӣ ҳукмаш қатл аст, мегӯянд. 3 рӯз ҳабс карда мешавад, муҳлат дода мешавад ки тавба кунаду бозгашт кунад. Агар ки нахонд, ҳукмаш қатл аст, вале ҳамчун мусалмон дафн мекунем, мегӯянд. Яъне мешӯем, кафан мекунем, намози ҷаноза мехонем, ба қабристони мусулмонҳо дафн мекунем. Имом Аҳмад ҳукмаш қатл аст, лекин намешӯем, кафан намекунем, дафн намекунем, намози ҷаноза намехонем, ба қабристони мусулмонҳо дафн намекунем. Яъне хатари калон дорад. Шайтон ба як саҷдае ки накард, дунё охираташ сӯхт. Бо вуҷуди илмаш, бо вуҷуди мартабаш, Аллоҳ таоло ба як саҷдае ки бо унам ба одам, на ба Аллоҳ таоло. Шумо вақте ки агар намози фарзро тарк кунед дар як рӯз, 17 ракат намози фарз дутогӣ саҷда дорад, 34 мешавад. 34 саҷда намекунед дар як рӯз. Боз дар назди Аллоҳ аст. Боз дар назди Аллоҳ аст, амри Аллоҳ таоло аст. Ва хуб, ба саволи ду мегузарем, чун зерсаволҳо зиёд пайдо мешавад, аз савол боз саволи дигар пайдо мешавад. Ман гуфтам саволи ду, саволи ду марбут боз бармегардем ба ана ҳамин шаби қадр. Чун дар давлатҳои собиқ Шӯравӣ ва боз бармегардем ба мардуми Тоҷикистон, онҳо танҳо як рӯзи 27-ум. Шумо гуфтед ки дар, шумо ҳатто гуфтед ки шаби тоқ дар баъзе минтақаҳо дигар шаб аст. Аммо мардуми Тоҷикистон танҳо як шабро интихоб карданд ва ё 3 шаби охирро интихоб карданду дар ана ҳамон шабро интизор мешаванд. Ба онҳо шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Чӣ насиҳат, чӣ панд аст барояшон? Шаби 27-ум аз ҷониби Аллоҳ таоло муайян нашудааст. Аз ҷониби Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ягон ҳадиси саҳиҳ дар дунё нест ки Пайғамбар алайҳиссалоту вассалом гуфта бошанд ки шаби қадр шаби 27-ум аст, гуфта бошанд нест. Балки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, мо дар шарҳи ҳадиси Бухорӣ ҳастем, чандин ҳадисҳоро шарҳ дода истодем, дар ҳамаш мегӯянд ки шаби қадрро дар даҳаи охир ҷустуҷӯ кунед, дар шабҳои витраш ҷустуҷӯ кунед, лекин ҷустуҷӯ кунед, шаби 27-ум нест. Шаби 27-ум аз баъзе саҳобаҳо собит шудааст ки қасам мехӯрданд ки шаби 27-ум аст. Моҳи як чизи дигар, шаби қадр қавли саҳиҳ чи аст нагуфтем. Гуфтем ки қавли саҳиҳ дар даҳаи охир аст, лекин вай як шаби муайян нест ки мисол масалан шаби 24-ум, ҳар сол шаби 24-ум не, татанаққалу гуфтанд. Имсол шаби 24-ум бошад, соли оянда шаби 29-ум аст, мумкин соли оянда шаби 21-ум аст. Танаққул меёбад, гуфтанд олимо. Барои чи он одамҳое ки шаби 27-ум гуфтану қасам ба номи Аллоҳ мехӯрданд ки шаби 27-ум аст, шояд ҳамон шабе ки онҳо шабзиндадорӣ карданду саҳариш офтоб шуъо надошту пешонишон ба лой саҷда кард, гуфтанд ки ин шаб аниқ шаби қадр буд, гуфта қасам хӯрданд, ҳамон шаба дар назар доранд. Ҳамон сол, ҳамон шаб шаби 27-ум буд. Лекин қавлашон, мардум ҳамин қавлашонро ҳифз карданд то замони мо омад. Як чизи дигар боз, дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ман мебинам ки шумо зиёдтар ҳастед, аммо лайк кам мондед. Агар хоҳед ки тамошобини мо зиёдтар шавад ва мардуми зиёд моро тамошо кунанд ва саволҳои шумо, саволҳои худатонро метавонед зери чат навишта кунед, мо иншааллоҳ ба баъзе саволҳои шумо ҷавоб хоҳем гуфт. Дастгирӣ кунед наворо, чун барномаи мо ин лаҳзаҳо барномаи мустақим шумо тамошо мекунед ва ҳар як аз шумо метавонед ба дигарон наворо равон кунед, то ки дигарон низ тамошо карда тавонанд. Ва савол ин гуна аст: чӣ гуна маълум шудани шаби қадрро онҳое ки шумо навакак нақл кардед, онҳо фаҳмиданд? Чӣ гуна барои онҳо маълум шуд? Онҳо анбиё набуданд, пайғамбар набуданд. Ягон қавл ҳаст барои ҳаминро исбот кардан? Бале, дар Саҳеҳи Бухорӣ омадааст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ман дар хоб дидам, ки саҳарии шаби қадр ба обу лой саҷда кардам. Масҷиди ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам воқеан ободтарин масҷид дар дунё ҳаст. Аз он ҷо саҳобаҳо таълим гирифтанд. Масҷиди Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як хатмкунандаҳое баровард, ки хидмати онҳо ва қуввати ихлоси онҳо ва қуввати даъвати онҳо то мо имрӯз мана бинед, дар тамоми атрофи дунё, дар масҷидҳои Аврупо, дар масҷидҳои Амрико, дар масҷидҳои тамоми кишвари дунё мардум шаби қадрро ибодат мекунанд, таровеҳ мехонанд, таҳаҷҷуд мехонанд. Аз куҷо омад қуввати даъвати онҳо? Онҳое ки дар масҷиди Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки иборат аз лои хом, аз хишти хом, иборат болояш иборат аз чӯбҳои дарахти хурмою шохаҳои дарахти хурмо, баргҳои хурмо буд. Ва масҷиди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам иборат аз як замини шағалмайда, сангмайда дошт, хок буд. Бинобар ин саҳобаҳо, чӣ хеле ки дар Саҳеҳи Бухорӣ омадааст ва дар Саҳеҳи Муслим ҳам, бо пойафзоли худ намоз мехонданд, пойафзолро намекашиданд. Чӣ хеле ки дар Саҳеҳи Бухорӣ Муслим омадааст, як рӯз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар намоз буданду дар ними намоз аз болои пойафзолашон ба замин фаромаданд. Тамоми аҳли масҷид аз болои пойафзолаш ба замин фаромад. Баъд вақте ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам намозро тамом карданд, пурсиданд: барои чӣ шумо пойафзолҳои худро кашидед? Гуфтанд ки ё Расулуллоҳ, дидем ки шумо кашидед, кашидем. Гуфтанд. Яъне ин далолат ба пайравии саҳобагони киром, айнан ҳар коре ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мекарданд, мекарданд. Чӣ хеле ки ҷаноби Расулуллоҳ аз дасти як саҳоба ангуштарини тиллоро гирифтанду гуфтанд ки аяъмиду аҳадукум ила ҷамра, яке шумо магар оташро ба дасташ мекунад? Ба мардҳо ҳаром аст тилло гирифтан ба даст, умуман истифода бурдани тилло ба мардҳо ҳаром аст. Гирифтанду ба замин партофтанд, баъд рафтанд. Баъд саҳоба гуфтанд ки гир, охир истифода бар, барои тиллои истифода бурданаш ҳалол аст ба мард. Шумо метавонед тилло харида фурӯшед, тиҷорати тилло дошта бошед, шумо метавонед ва мақсад ба ҳамсаратон ҳадия кунед ё фурӯшед. Гир ва истифода бар. Гуфт ки ла ахудуҳу абадан, ҳаргиз намегирам. лақад тараҳаҳу расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар ҳақиқат инро Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам партофтанд. Чизе ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам партофтан, ман намегирам. Гуфт, нагирифт. Хулоса, яъне сахт Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро пайравӣ доштанд. Баъд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсиданд ки барои чӣ пойафзолро кашидед? Гуфтанд ки дидем ки шумо аз они худро бадар кардед, мо ҳам бадар кардем, ё Расулуллоҳ. Баъд гуфтанд ки не, охир маро Ҷибрил омада хабар дод, ки дар зери пойафзолат чизе ҳаст, яъне наҷосат ҳаст, шояд надида зер карданд. Баъд ман кашидам, гуфтанд. Ва масҷиди Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам иборат аз хок, қолин, гилем надошт. Бинобар ин рӯзи ҷумъа касе ки сангчабозӣ кунад, намози ҷумъааш бекор мешавад. Гуфтанд, вақте ки инсон мешинад, дар рӯбарӯш сангча аст, ҳамон сангча мегирад ба дасташ. Вақте ки ба ҳамин чиз машғул мешавад, хутбаи ҷумъаро 100% намефаҳмад. Касе ки агар ин бозиро кунад, ҷумъааш бекор мешавад. Гуфтанд. Барои чӣ ин гапро гуфтанд? Барои он ки онҳо воқеан масҷидашон хеле хоксорона буд ва болош ҳам шохи дарахти хурмо буд. Вақте ки борон борид, шаби 21 буд, вақте ки ин гапро гуфтанд, ана ҳамин шаб буд. Саҳариш Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки саҷда карданд, ба намози бомдода хонданду ба мардум рӯй оварданд, мегӯянд ки мо дар пешонаи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам асари лою обро дидем. Дар як шаб пеш гуфта буданд ки ман дар хоб дидам ки саҳарии шаби қадр ба обу лой саҷда мекунам, гуфтанд. Яъне борон меборад. Яъне ин аломатҳо шояд ҳамон сола аломат аст. Яъне аломатҳое ки аст, ки фарз кардем дар ҳамин даҳа борон наборид. Чӣ мақсад мегӯям ки имсол шаби қадр набуд? Не, балки буд шаби қадр. Яъне ин аломатҳо шояд маълум мешавад, шояд маълум намешавад. Шояд ду шаб ҳамин хел мешавад. Баъд кадоми онро муайян мекунем? Бинобар ин беҳтарин ва саҳиҳтарин кор ҳамин ки 10 шабро шабзиндадорӣ кардан накор, ҳар як лаҳза, ҳар як дақиқаашро. Ва чӣ кор кунанд мардум дар ана ҳамин даҳаи моҳи Рамазон ва барои дарёфти шаби қадр чӣ корро зиёд бояд инсон иҷро кунад? Беҳтарин амал дар ҳамин даҳа намоз аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ман қома лайлатал қадри иманан ва иҳтисабан ғуфира лаҳу ма тақаддама мин занбиҳ. Касе шабҳои даҳаи охир, яъне вид қадрро шаб зиндадорӣ кунад бо намоз, ман қома мақсад ба намоз рост истад аз рӯи имон, яъне чӣ туро маҷбур кард, ки имшаб хоб накардӣ, машғулият ба дигар корҳо нашудӣ, ба намоз истодӣ? Имон ба Аллоҳ таоло бовар дорам, медонам, ки Аллоҳ таоло хабар дод, ки ҳамин шаб шаби муборак аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хабар доданд, ки шаби қадр шаби муборак аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам даҳаи охирро шаб зиндадорӣ карданд ва барои ин савоби азим ваъда карданд. Ман ба ин имон дорам, боварӣ дорам, барои ҳамин мехоҳам ҳамин аҷру савобу раҳмати Аллоҳ таолоро ноил шавам. Яъне имонан ҳамин маъно. Ва иҳтисабан аҷру савоб умед кунад бо мақсади дарёфт кардани аҷру савоб. Дар масҷид як бой ҳаст, шахси сахӣ, касоне ки масалан даҳаи охир шаб зиндадорӣ мекунад, хайр мекунад. Як одам барои ҳамин шуда рафт масалан, ё барои наздик шудан ба ҳамон шаб бо ҳамон шахс эътикоф нишаст, бо ҳамон шахс дӯстӣ пайдо кард бо мақсади дунё. Аллоҳ таоло дар паноҳаш нигаҳ дорад. Ин бисёр бад аст. Ин инсон аз ин савобҳо маҳрум аст, чунки ду шарт монданд. Ман қома лайлатал қадри иманан ва иҳтисабан, аз рӯи имон ва аз рӯи иҳтисоб, яъне аз рӯи ноил шудан ба савоб. Агар ҳамин шабҳоро намоз хонад, тамоми гуноҳҳош бахшида мешавад, гуноҳҳои кабира ва сағираш. Агар воқеан аз сидқу аз ихлос агар шаб зиндадорӣ кунад, Аллоҳ таоло бузургтар аст аз гуноҳ. Аллоҳ таоло зотест, ки гуноҳи бисёр, гуноҳи бузург ҳамашро авф мекунад. Ва ҳазрати Оиша пурсиданд, мо мисли суоли шумо, ё Расулуллоҳ, агар донам, ки ҳамин шаб шаби қадр аст, чӣ гӯям? Гуфтанд, ки қули, бигӯ: Аллоҳумма иннака афувун туҳиббул афва фаъфу анна. Парвардигоро, ту зоти афу ҳастӣ, авфкунанда, авф кун. Дӯстро дӯст медорӣ, авфро дӯст медорад Аллоҳ таоло. Фаъфу анни, аз ман гуноҳамро бахш. Ҳазрати Абубакр ҳам ин гуна савол доданд, ё Расул, чӣ гӯем? Гуфтанд, ки бигӯ, ки роббана заламна анфусана зулман касира, Парвардигоро, мо нафсомонро зулми зиёд кардем, мақсад гуноҳҳои моро мағфират кун гуфта дуо кун гуфтанд. Тамошобинони гиромӣ, шумо моро мустақим тамошо мекунед ва баъзе саволҳои худатон бошад, метавонед зери чат саволҳоятонро навишта кунед ва иншалло, ки домло Соҳроб Одилиён дар меҳмонии студияи мо ҳастанд ва даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон аст ва шаб зинда ва аксар аз мо шумо шаб зиндадорӣ мекунанд ва боз баробари шаб зиндадорӣ кардан ба баъзе саволҳое, ки ташвиш медиҳад мову шуморо доир ба даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон, ба он саволҳо иншалло ҷавоб хоҳем гуфт. Ва мо дар бораи эътикоф имрӯз бо шумо чанде қабл гуфта гузаштем ва бисёр шумо возеҳ ва равшан маълумот додед. Ва ба ҳар ҳол ба онҳое, ки навакак ин лаҳзаҳо ба мо пайваст шуданд, дар бораи худи ҳамин эътикоф каме маълумот медодед. Эътикоф худаш чӣ маънӣ дорад? Эътикоф дар луғати араб ба маънои лузуму шай, лозим донистани як макон. Ҳатто Абдулло ибни Аббосро нақл мекунанд, ки ба назди як гурӯҳ мардуме омаданд, ки шоҳмот бозӣ мекарданд. Аслан калимаи шоҳмот номи мункар аст, ғалат аст, ин гуна номҳо хато ҳаст. Шоҳмот яъне шоҳ мурд. Шоҳ ки аст? Шоҳ Аллоҳ аст. Шоҳи ҳақиқӣ Аллоҳ аст. Ин шоҳҳо шоҳ набуданд ва бо мемуранд. Шоҳи ҳақиқӣ Аллоҳ таоло ҳаст. Шоҳ буд, шоҳ мемонад ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло намемирад, зинда ҳаст, намемирад. Ва ин бозӣ маънояш ғалат аст. Мардум шоҳмот бозӣ мекарданд. Абдулло ибни Аббос гуфтанд, ки ма ҳазиҳи тамасил аллати антум лаҳа акифун, ин чӣ бутҳое, ки шумо дар назди инҳо эътикоф нишастед? Гуфтанд. Яъне онҳое калимаи эътикоф ҳамҷа истифода бурданд. Онҳое ки шоҳмот бозӣ мекарданд. Шоҳмот бозӣ, ду шоҳмотбоз чӣ хел мешинад? Рӯбарӯ мешинад, дар пешаш шоҳмот гузоштагӣ. Шоҳмот ҳамон бутчаҳо ҳаст, аспчаҳо ё ҳайкалчаҳо ҳаст. Шумо дар назди ҳамин ҳама кори дину дунё, зану фарзандатонро тарк кардед, омадед дар зери ҳамин сари таъзим нишастед фикр карда. Ин чӣ бутҳое ки шумо дар пеши ин эътикоф нишастед гуфтанд. Яъне лозим гирифтани як макон. Ва дар ин дар аз нигоҳи луғавӣ ҳаст. Аз нигоҳи шариат лозим гирифтани масҷид аз шахси мусалмони болиғи оқил ба болиғ медорад, яъне фарзандоне ки масалан тамиз доранд. Не, ба балоғат расидан мақсад бисёр фарзандо имрӯз дар синни 15, 16, 14 ба балоғат мерасанд. Лекин мешавад ки фарзанди 7 сола ҳам эътикоф нишинад. Тамиз ғайри балоғат бо синни тамиз аст. Тамиз майязаю мази ҷудо кардан. Яъне 10 сумаро аз 20 сума ҷудо мекунад, куртаи сурхро аз сафед ҷудо мекунад масалан. Камутун мефаҳмад, инҳо аҳли тамиз, инҳо эътикоф нишинад хуб аст. Албатта ҳамроҳи падараш, ҳамроҳи масалан амакаш, мисол бобояш хуб аст, барои он ки фарзанд дар атрофи масҷид, дар таъсири масҷид ба воя мерасад. Баъзе бачаҳое ки масалан тамиз доранд, монанди кӯдакои 4 сола масалан 5 сола, дар масҷид ташвиш медиҳанд. Ва шариат агар аҳамият диҳед ба ташвиш монеа кардааст. Касе пиёз хӯрда омадааст, ба масҷидҳои мо наздикӣ накунад гуфтанд. Барои чӣ? Ҳамсояҳоро ташвиш медиҳад. Ё чеснок хӯрда бошад, ё ба монанди ин, ё либосҳои соҳиби бӯи бад дошта бошад, ё бадани бӯдор дошта бошад, набиёяд ба масҷид. Барои чӣ? Барои он ки аҳли масҷид ҳамсояҳояшро азият медиҳад ва фариштаҳоро азият медиҳад. Инчунин шахсе ки масалан шикамаш гурусна аст, сахт гурусна аст, набиёяд ба масҷид. Бигзор аввал шикамашро сер кунад, баъд биёяд. Агар омад, омад, наомад, дар хона бихонад гуфтанд. Барои чӣ? Барои он ки шиками гуруснаам ташвиш медиҳад. Аввал хӯрданро фикр мекунад. Бо фикри хӯрдан мешавад. Намоз ба он дараҷае ки шариат амр кардааст намешавад. Лекин дар масъалаи кӯдакҳо шариат тасомуҳ, яъне авф кардааст. Бигзор ташвиш диҳанд, ғам метиҳанд кӯдакҳо. Дар масҷид ягон овоз мебароранд, гиря мекунанд, механданд, медаванд. Шариат унам ташвиш аст. Ташвиш аст. Яъне маънои ина надорад ки падару модари фарзанд ба фарзандаш беаҳамиятӣ кунад дар масҷид. Не, ҳаракат кунад, дар бараш гирад, одоб тиҳад ки дар масҷид ташвиш надиҳад. Лекин бо вуҷуди он ки ташвиш аз онҳо хоҳед нахоҳед содир мешавад, шариат дидаю дониста иҷозат дод, балки амр кард ки фарзандҳое ба масҷид биёрем дар синни ноболиғӣ. На ин ки манъ кунем то 18 сола ба масҷид набиёяд, то ин ки кофир ба воя расаду дигар гарданошон шах шавад, дилошон дигар муҳр зада шавад. Не, балки ба масҷид биёрем ва моро амр кард ки ба азияту ташвише ки онҳо моро медиҳанд сабр кунем. Нерваҳо монда шудагӣ аст, лекин бо вуҷуди ҳамин шариат амр кард ки ба ҳамин ташвиши кӯдакҳо сабр кунем. Барои чӣ? Барои фоидаи бузурги ояндааш. Имрӯз мо камтар зарарро бардошт мекунем, барои оянда фоидаи бузург дорад. Дар масҷид тарбия меёбад. 30 шаб дар масҷид таровеҳ мехонад бо ҳамроҳи бузургон, бо ҳамроҳи мӯйсафедо. Онҳо дар куҷо ҳамроҳи мӯйсафедо ҷамъ шаванд? Дар чойхона мӯйсафедо бо инҳо нашинанд. Масалан, дар мактаб мӯйсафедҳои бузургон нашинанд. Масҷид ҷое ки миллиардерам ҳамин масҷид бояд биёяд, мӯйсафедам биёяд, маълумоташ олӣ бошадам биёяд, доктору профессор, бесаводи калхозчиам биёяд ба ҳамин масҷид намоз хонад. Ҳама бояд дар як ҷо бошад, пиру ҷавон. Ин аст баробарии мусулмонҳо, адолати ислом. Як ҷоя дар як вақт ифтор мекунед, дар як қатор меистед, дар як саф. Агар шумо дар сафи якум омада ҷой гиред, шумо камбағал бошед, шумо шахси бесавод бошед, шумо як мусулмони оддӣ бошед, як мусулмони олими бо ақли пулдори ба обрӯ ҳақ надорад ки шуморо аз сафатон гираду ба ҷо шинад. Фақат пишти имом ки ба он ҷо имом соҳиб аст. Имом ҳақ дорад ки ба он ҷо илмдороро шинонад, 3-4 нафари қафои имом. Бар инам ба хотири намоз ки агар рафту имом масалан бетаҳорат монд ё беҳуш шуд ё вафот кард ё ҳалок шуд ё дигар мусибатҳо омад ё ягон намозаш вайрон шуд, аз қафо як касе мекашад ба ин ҷо. Бале, ҳақ дорад ки имом ҳамин ҷо Се нафар, чор нафар ихтиёр кунаду аз ҳамин ҷо ягон каса хесонад. Лекин аз дигар сафҳои масҷид ҳақ надорад ягон инсон, на имом, на олим, на роҳбар, на амир ягон каса хезонаду шинад. Камбағал аст, бой аст, баробар аст дар масҷид. Касе аввал омадааст, ҷои ҳамон аст. Бале. Хуб, инҷо домло баъзе саволҳо аз ҷониби тамошобини мо омада расид. Ман биёед мехонам саволро. Инҷо аз Абдуалим омадааст, ки эътикоф танҳо дар масҷид шишта мешавад ё ин ки дар ҳар ҷо мешавад? Мисол, дар мо дар масҷид иҷозат наметиҳанд, ки дар масҷид эътикоф нишинем. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها. Кист золимтар аз он шахсе, ки аз масҷидҳо мардума манъ мекунад? Ин як суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ки ин як шаоири ислом аст. Эътикоф ин фоидаҳои азим дорад. Аслан ҳар амре ки шариат амр мекунад, фоидаи азим дорад. Эътикоф, мақсади шариат аз эътикоф чист? Шариат вақте ки як корро супориш медиҳад ё тарғиб мекунад, ҳамин корро иҷро кунед мегӯяд, дар он фоидаҳои зиёд ҳаст барои пайравони шариат. Вақте ки накун, ҳаром аст, макрӯҳ аст мегӯяд, дар он зарар аст. Дар эътикоф чӣ фоида аст? Мақсади эътикоф чӣ? Қатъу л-алайқи ани л-халоиқи вал-иқбалу ала л-холиқи. Эътикоф ин кандани алоқа аз халоиқ, аз махлуқҳо алоқаро кандан ва пайваст кардани алоқа бо Аллоҳ таоло. Яъне дар ин 10 шаб ақаллан инсон аз тамоми махлуқот гӯё ки аз дунё гузашт, дигар ҳеҷ касеро намешиносад. Фақат саволу ҷавобаш бо Аллоҳ. Бигузор 10 шабона рӯз бо Аллоҳ таоло бошад, ҳеҷ гапе надорад. Инсонҳо барои роҳати ҷисмашон 24 соат, 24 шабона рӯз, 12 шабона рӯз ба ҷойҳои дамгириҳо мераванд барои ободии ҷисмашон. Рӯҳ ҳам барои мо ҳуқуқи азим дорад. Рӯҳ, ҳаққи рӯҳро ҳам додан. Агар рӯҳ ба ғизо ҳоҷат дорад, агар рӯҳ бемор шавад, дига ин пулу моли шумо, дига ин хӯроки, маззаи таоматонро намечашед. Қиматтарин таом дар дастурхони инсон ҳаст, на иштиҳа дорад барои хӯрдан ва агар хӯрадам маззаша намечашад. Аммо як камбағал, як бандаи солеҳи Аллоҳ таоло ҳама оба менӯшад, як лаззате мебарад. Чӣ хеле ки баъзе уламоҳо гуфтанд, ки латусалунна явмаидин ани наим, рӯзи қиёмат рӯзест, ки шумо аз неъматҳо пурсида мешавед. Тафсири неъматҳо ва гуфтанд, ки оби хунук, я оби хунук аз ин неъматҳои моро онҳо надиданд. Лекин воқеан ин неъматҳо дар назари бинанда неъмат аст, лекин дар назари худи он одам агар гунаҳкор бошад, аз ин аз зану фарзандош, аз хонаҳош, аз пулу молаш истифода намебарад, лаззат намебарад, агар аз тоати Аллоҳ таоло дур бошад. Бинобар ин оное ки аз масҷид мардума манъ мекунанд, Аллоҳ таоло битарсанд, эътикофа манъ накунанд. Ягон амре дар ҳар чизе ки дар замони Расулуллоҳ масҷид фақат барои намоз нест, масҷид барои намоз аст, барои қироати Қуръон аст, барои таълими шариат аст. Ҳатто Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мусофирҳо, намояндаҳои дигар давлатро дар масҷид пешвоз мегирифтанд. Шахсиятҳое ки хона надоштанд, дар масҷид хоб мекарданд. Ҳатто беморҳоро Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба масҷид хайма заданд, то ин ки иёдаташ барояшон осон шавад. Яъне беморхона ҳам буд, аз он ҷо ҳама таълимоти шариат, мадраса буд, яъне гӯем қозихона буд, ҷое ки масалан мардум омада дарду шикоят, додгоҳ буд. Масҷид фақат барои намоз нест. Акнун агар кӯтоҳ карда ҷавоб гӯем ба онҳое ки узр доранд, воқеан мувофиқи баъзе дар баъзе давлатҳо қонунан манъ карданд эътикоф нишастан, онҳо чӣ кор кунанд? Яъне албатта дар ин ҳолат ин ки суннат аст, ба ҷои ин дигар амалҳои дар хонашон масалан, ё агар имконият бошад дар хонаи як нафар ё чанд нафари ҷамъ шуда масалан метавонанд намози ҷамоат ташкил диҳанд. Агар таровеҳ бошад дар масҷидошон фақат эътикоф манъ бошад, дигар шабро бо дигар ибодатҳо гузаронанд. Бинобар ин бародарои азиз, мақсад баъзе солҳо вақте ки шумо имконият доред эътикоф шинед, шояд соли оянда ҳамин фурсата надоред. Узри дунявӣ, узри динӣ, узри мусофират, узрҳо зиёд аст, пеши роҳатонро мегирад, эътикоф нишаста наметавонед. Касе ки имконият дорад, ин мисол бисёр бародаро ба зиёрати хонаи Аллоҳ таоло рафтанд, бигузор 10 шаб дар ҳамон ҳарам эътикоф шинад, дар масҷиди Каъба ё дар масҷиди ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам нишина, эътикоф нишина. Ин рӯзҳо ғанимат аст. Мана чӣ хеле ки дар суол омад, дигар бародарои шумо эътикоф нишаста наметавонад, ҳатто нишинана хатар дорад, номнавис мешавад номошон, фардо ҷавобгарӣ дорад, хатар дорад ба ҷони онҳо, ба ҳаёти онҳо. Онҳо нашинанд эътикоф агар ҳамин гуна бошад. Бале. Баъд инҷо аз як нафар Ваҳоб ТВ низ савол чандин маротиба омада расид. Бародари азиз, ба саволи шумо дар бораи кадом рӯз аст шаби қадр дар боло, яъне пештар домулло гуфта гузаштанд, кӯтоҳ агар гӯям, дар 10 шаби охири Рамазон шаби қадрро ҷустуҷӯ кунед. Ва инҷо боз чанд саволҳои дигар омада расид аз тамошобинони мо. Биёед ба яке онро мехонем. Хоб, ба онҳое ки бемор ҳастанд, онҳое ки бемор ҳастанду рӯза гирифта натавонистанд, фидия додан зарур аст ё чӣ кор кунанд? Беморҳо ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд. Беморҳое ки шифо ёфтани онҳо умед карда мешавад, инҳо интизор мешаванд то он рӯзе ки шифо медиҳад. Аллоҳ таоло барояшон шифои комил ба ҷумла мусулмонон шифо диҳад. Вақте ки шифо дод, баъд қазоӣ дошта медиҳанд, чанд рӯзе ки қарздор буданд дошта медиҳанд. Агар бемории он одам бемории яъне шифо ёфтанашро умед надоранд, яъне беморие ки мақсад ҳам аз ҷиҳати сину сол, ҳам аз ҷиҳати бемории масалан табобат нашаванда фарз кардем, дар ин сурат ба ҳар ҳол рӯзаашро мешуморанд, фидия медиҳанд. Ба рӯзе ки чанд рӯзе ки надоштам фидия медиҳанд, ба як мискин як соат таом медиҳанд, яъне 2.5 то 3 килограмм гандум ё биринҷ ё маиз ё миқдори ҳамин фидия медиҳанд. Ва хуб, дар бораи фитри рӯза низ саволҳо хеле зиёд шудааст. Кай бояд ки фитри рӯза диҳанд? Фитри рӯза воқеан саволҳо хеле бисёр омадагӣ аст. Мо хостем ки фитри рӯза як барномаи алоҳида кунед, барои он ки дар бораи фитри рӯза ҳатто як ташкилот тақрибан 10 савол фиристондагӣ аст, ҳамаш оиди фитри рӯза ҳаст. Фитри рӯзаро беҳтарин вақташ баъди намози хуфтани шаби ид то намози ид, яъне аз ҳама бо беҳтарин вақташ байни намози бомдоду байни ид, яъне вақти кам аст. Беҳтараш агар имконияти баъди бомдод то ид дода набошад, аз хуфтан то яъне намози ид, яъне ҳамин ҳолат диҳат хуб аст, то ин ки ҳамон рӯз рӯзи ид истифода барад. Чунки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки ин садақаи фитр барои он хотир аст ки рӯзи ид онҳо масъалат напурсанд, аз мардум напурсанд. Яъне рӯзи ид дар қатори дигар мусалмонҳо онҳо ҳам хурсандӣ кунанд, ид кунанд, ба кӯдакошон чизҳои хуб харанд, он рӯзро хулоса хуб гузаронанд. Барои ҳамин рӯзи ид додан мустаҳаб аст. Бинобар ин мо ҳам мехоҳем ҳамин мавзӯъро ба дертар монем ки то ин ки мардум ҳамон рӯз наздиктар бароранд. Бале, иншаллоҳ боз мисли ки шумо гуфтед васеътар мекунем агар умр вафо карда бошад ба мо. Аммо дар умум ба савол албатта ҷавоб гирифтанд тамошобинони мо. Ва воқеан ман ин лаҳзаҳо мебинам ки зиёда аз 150 нафар тамошо мекунанд, аммо дар лайк гузоштан бахилӣ накунед тамошобинони гиромӣ, чун шумо медонед ки шабакаи Қуръон дастурамали инсон монетизатсия надорад ва лайкҳои шумо барои касе пул намеорад ва аҷраш иншааллоҳ дар назди Аллоҳ таоло аст. Аз ин хотир шумо лайк монед то ки зиёдтар тамошо кунанд ва он чизе ки ба худатон дӯст медоред ба бародари худатон дӯст доред. Яке аз хислатҳои беҳтарини мусалмон ҳамин аст. Ва агар хуб кӯшиш кунед ки наворо ба дигарон равон кунед то ки дигарон низ тамошо карда тавонанд моро. Ва инҷо як саволи дигар омада расидааст. Фитри рӯзаро оё метавонад ки шахси бенамоз ба ягон кас диҳад? Шахси бенамоз ё ба бенамоз? Шахси Шахси ба бенамоз додани фитри рӯза шояд ин гуна бошад. Фитри рӯза як қисми закот аст. Закоти фитри рӯза мегӯянд. Закату садақатил фитри. Закоти садақаи фитр. Закоти фитр ба ин маъноҳо омадааст, ба ин лафзҳо омадааст дар шариат. Бинобар қавли хеле аз уламо ҷоиз нест додани закот ва садақаи фитр ба шахси бенамоз. Ба шахси бенамоз дода намешавад. Ба он шахсе ки бо ин садақаи шумо моле ки шумо додед ба итоати Аллоҳ таоло истифода намебарад. Ғизои он вақте ки таом медиҳед, таоми шуморо мехӯраду ба гуноҳ сарф мекунад. Ба итоати Аллоҳ таоло, ба ибодати Аллоҳ таоло сарф намекунад, ба онҳо дода намешавад. Ба як шахсе диҳед ки бо қуввати ғизои шумо ибодати Аллоҳ таолоро кунад, хидмати дин кунад, хидмати мусалмонҳо кунад. Хеле хуб. Ва инҷо аз Ибн Абд ба саволи шумо низ ҷавоб гуфтанд, домло ҷавоб гуфтанд. Агар шумо оғози наворро тамошо кунед, дар он ҷо ба саволи шумо ҷавоб гуфтанд, чун боз пурсиданд ки он шахсе ки намоз намехонад оё рӯзааш қабул мешавад, ба ҳамин монанд савол гуфтанд. Ва ин масъалаи усулӣ ҳаст, масъалаи васеъ ҳаст. Шумо сабт доред иншоаллоҳ? Бале, сабт ҳаст иншоаллоҳ. Сабти барномаро боз мо хоб сабти барномаро иншоаллоҳ боз мемонем ва барнома худаш сабт мешавад аз тарафи YouTube. Ва инҷо хоб бисёр саволҳо ҳаст ки ба баъзе аз онҳо иншоаллоҳ мо дар барномаҳои алоҳида ҷавоб хоҳем гуфт. Ва шумо кӯтоҳ дар бораи эътикоф нишастан гуфтед ва дар бораи фоидаҳош вақти суҳбатро оғоз кардем, мо то ба охир давом надодем. Оё ягон фоидаҳои шариатӣ чӣ фоидаҳо дорад эътикоф нишастан ба инсони мусалмон? Дар бораи ҳамин ҳам кӯтоҳ гуфта мегузаштед то он даме ки мардум саволҳои худашонро барои мо равон кунанд. Эътикоф чӣ хеле ки гуфтем, воқеан инсон дар ин ғизои маънавӣ мегирад, ғизои рӯҳӣ мегирад, аз муомилаҳои дунявӣ, аз муомила бо мардум канор мегирад ва фақат алоқаи худро бо Аллоҳ таоло мепайвастад. Дар эътикоф дуо мекунад ки як дуои бандаи мусалмон сабаб мешавад барои ҳидояти ҳазорҳо инсонҳо, барои беҳбудии ҳаёти дигар одамҳо. Чунки албатта як инсон вақте ки эътикоф мешинад, дар ҳаққи худаш аввал дуо мекунад, баъд дар ҳаққи наздиктарин шахсҳояш монанди падару модар, ҳамсару фарзандонаш, бародару хоҳаронаш, амаку амакҳо, тағоҳояшу холаҳояшу хешовандонаш, умуми мусулмонҳо дуо мекунад. Фоидаи ӯ барои худ ва барои дигарҳо мерасад ва дар вақти эътикоф қабули дуо наздиктар аст. Барои он ки банда вақте ки бо нияти нек вориди масҷид эътикоф менишинад, албатта умед мекунем ки дар аввалин лаҳзаҳояш Аллоҳ таоло гуноҳҳояшро мебахшад. Вақте ки ҳамеша забонаш бо зикри Аллоҳ таоло ва бо саҷдаю рукӯъ ва бо ибодати қироати Қуръон, бо ибодати Аллоҳ таоло умуман машғул ки аст, дуои ӯ ба қабул шудан наздик аст. Бинобар ин мегӯянд ки неъмати Аллоҳ таоло бо гуноҳи Аллоҳ таоло ба даст намеояд. Ҳастанд шахсоне ки кофир ҳастанд, ҳастанд шахсоне ки душмани ислом, душмани Аллоҳ таоло ҳастанд. Аллоҳ таоло барои онҳо дод аст. Вақте ки Аллоҳ таолоро ҳеҷ гоҳ шумо талаб накунед, неъмати Аллоҳ таоло бо гуноҳ ба даст оварда намешавад. Вақте ки одам гуноҳ мекунад, банда гуноҳ мекунад ва Аллоҳ таоло додам мегирад, ин истидроҷ аст, ин ҷазо ҳаст. Ҳар як мусалмон худашро, ҳолати худро медонад. Ҳар як мусалмон бина, агар ӯ дар гуноҳ бошад, аз фарзу воҷибҳо дур бошаду Аллоҳ таоло барои ӯ дода истода бошад, вой бар ҳолаш, тарсад ки ин додани Аллоҳ таоло аз рӯи розӣ будан ба ӯ нест, балки ин як истидроҷ аст, яъне дараҷа ба дараҷа ӯро ба ҳалокат расонидан аст. Инсонро мебардораду баъд мепартояд. Лекин агар бо амалҳои солеҳ ба раҳмати Аллоҳ таоло ноил шудан, ба розигии Аллоҳ таоло ноил шудан, ин душвор аст. Барои ин вақт талаб мекунад, инсон меҳнат бояд кунад, хоҳиши нафс, хоҳиши шайтон, ин чизҳоро тарк кунад, ба осонӣ ба даст намебиёяд. Оҳиста оҳиста неъмат меояд ба қадри ҳар як амалаш. Бинобар ин эътикоф фоидаҳои азим дорад ва онҳое ки эътикоф нишастанд лаззати онро медонанд. Ҳаракат кунед, мақсад модоме ки дар умру фурсат аст ва имконият ҳаст, эътикоф нишинед. Инҷо як саволи дигар омада расидааст аз тамошобини мо. Як инсон дар ҳамин моҳ ба садама рух додаасту 20 рӯз беҳуш хоб кунад, барои вай намоз ва рӯза қарз мегардад? Гуфта савол доданд. Намоз аз зиммаи ӯ ба қавли баъзе уламо вақте ки зиёд ки шуд аз як шабонарӯз соқит мешавад. Як шабонарӯз агар беҳуш бошад, қазо хонда медиҳад. Барои ин ки ин дар ҳол дар умри инсон ин хел ҳодисаҳо шуданаш нодир ҳаст ва 5 вақт намоз ё 6 вақт намозро хонда додан ҳеҷ боке надорад. Лекин вақте ки 20 шабонарӯз мешавад, аллакай 100 намоз мешавад. 100 намозро хонда додан душвор мешавад. Баъзе уламо раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд ки соқит мешавад, аммо рӯзаи моҳи Рамазон соқит намешавад. Барои чӣ? Барои ин ки дар як сол як моҳ ҳаст халос ва дар ғайри Рамазон он одам ва агарчи беҳуш буд, чӣ буд? Мақсад агарчи беҳуш буд, ӯ бемор аст. Беҳушӣ ҳам бемор аст. Бемор Рамазонро қазо медорад. Чӣ хеле ки занҳои бемор 5 рӯз, 3 рӯз одати моҳона доранд, сабаби рӯза надоштанашон ҳам узри беморишон ҳаст. Ин беҳуш одаме ки 20 рӯз дар садама хоб кард, Рамазонро кай вақто ки имконият ё фурсат ёфт, қазо медорад. Лекин намозҳояшро, яъне намозҳо соқит мешавад аз ҷиҳати бисёр буданаш. Агар хонад хуб аст. Бале. Бисёриҳо гуфтанд ки онҳое ки бемор ҳастанд, мувофиқи ҳамон тафсири оятҳо ва уламо гуфтанд ки онҳо метавонанд ки фидия диҳанд. То чӣ андоза ин ҷо дорад? Фидия гуфтем ки фидия фақат барои он шахсоне ки беморишон умеди шифо нест. Инам қавли ҷумҳури уламо аст. Имом Молик фидия надиҳад гуфтанд. Фидия надиҳад барои он ки вай бемор аст, рӯза намедорад. Ва баъди Рамазон ҳам агар шифо ёбад, қазоӣ дорад. Агар шифо наёбаду вафот кунад, барои ҳеҷ чӣ воҷиб нест гуфтанд. Лекин фидия додан қавли, яъне ки беморе ки шифо меёбад, қазоӣ медорад, таом намедиҳад. Ҳар вақте ки дуруст мешавад, ҳар вақте ки дуруст мешавад, таом медиҳад. Агар рафту дуруст нашуда вафот кунад, баъд фидия медиҳанд, бинобар қавли ҷумҳури уламо. Хуб, инҷо боз чанд саволи дигар омада расид. Биёед кӯтоҳ кӯтоҳ гуфта мегузарем ва дигар ҷамъбаст мекунем. Шахсе ки ятим аст, садақаи вай қабул мешавад? Илтимос, пурра ҷавоб диҳед ба саволам. Ятим, вақте ки инсонҳо калимаи ятимро мешунаванд, фикр мекунанд ки камбағал аст ҳама вақт. Ҳама вақт намешавад. Ятим ғолибан, бале, шахсе ки ятим аст. Ятим кист? Ятим шахсе ки падараш аз дунё гузаштааст, ҳолон ки ӯ ба балоғат нарасидааст, аммо модараш зинда. Аммо агар падар зинда бошад ва модараш гузашта бошад, ятим ҳисоб намешавад. Падараш зинда бошад, падараш зинда бошад ва аз модараш ҷудо, падараш зинда бошад ва падараш дар дигар кишвар ба ин фарзанд нигоҳ накунад, ҳам ятим ҳисоб намешавад. Ятим он кӯдаке ки падараш дар ҳолати ноболиғиш аз дунё гузаштааст. Вақте ки ба синни балоғат ки расид, аллакай аз ятимӣ мебарояд. Ятим мешавад ятими пулдор, аз падараш мероси азим гирифтааст. Барои чӣ қабул намешудааст садақаи вай? Қабул мешавад. Садақаро бояд садақа диҳад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба як шахсе ки ба ятимҳо нигоҳ мекард, валӣ ва ятим буд, яъне нигоҳу бинкунандаи ятим буд, гуфтанд ки моли ин ятимҳоро ба тиҷорат давр гардиш те, гуфтанд. Тиҷорат кун бо ин молҳо то ин ки закот хӯрда тамом накунад, гуфтанд. Ҳатто ба моли ятим закот воҷиб мешавад. Барои ин ки закот бинобар қавли саҳеҳ ба девона ва кӯдак ҳам закот воҷиб аст, чунки закот ҳаққи мол аст, ҳаққи бадан не. Бале, девона ақл надорад ки намоз хонад, лекин моле ки дар хазинаи девона ҳаст, вай бояд ба ҳаққи мискину ҳаққи фақирҳо дода шавад, то ин ки ба молаш Аллоҳ таоло барака диҳад. Бинобар ин ки моли ятимҳоро сабзон, яъне тиҷорат кун бо ин молҳо ки молош зиёд шавад, то ин ки закот хӯрда тамом накунад. Ҳар сол закотро додан мегирад, додан мегирад ва вақте ки кӯдак ба балоғат мерасад, баъд мол кам нашавад. Ба ҳамин монанд акнун биёед тарафи дигари ятимро нигоҳ мекунем ва ҳамчунин ба одамҳое ки камбағалтар ҳастанд. Аз Фарангиз Абдуллозода савол омада расидааст. Шахсе ки қарздор аст, ба вай дуруст аст садақа ё не? Яъне ки ба шахси қарздор додани шояд садақаи фитрро дар назар доранд. Бале, дуруст аст. Барои он ки Аллоҳ таоло сеюмин шахсе ки номбар кард, 8 гурӯҳ одамҳо закот дода мешавад. Хуб мешуд ки ин мақсад вақти дароз мегирад, 1 соат ақаллан мо бояд фаҳмонем ки киҳо сазовори закот аст. Чунки баъзе инсонҳо ноҳақ закот мегиранд, ба закот сазовор нестанд, омада аз пулдорҳо илтимос мекунанд ки ба ман закот ҷамъ мекунанд ва бо ҳамин дигар тамбал шуданду кор намекунанд, закот хӯрда мегарданд. Яъне бояд мо ба тафсил баён кунем ки ба як одам чӣ қадар додан мумкин аст. Худи одами закотгир бояд донад ки аз чӣ қадар зоид гирад ҳаром аст барои ӯ аллакай. Бинобар ин як барнома алоҳида дар бораи закот мекардед, барои он ки худи ҳамин 8 нафар вақте ки шарҳ медиҳем 1 соат мешавад. Яке аз ҳамин 8 нафар одами қарздор, яъне ба қарздор закот дода мешавад. Ба қарздор закот, яъне агар ки шахс худаш қарздор бошад, вай ба вай воҷиб аст ки боз закоти фитрро бидиҳад. Закоти фитр закоти вай рӯза ҳаст, вай закоти мол нест. Закоти садақаи фитр, садақаи фитр ӯ закоти бадан аст. Закоте ки рӯза доштед, ҳар гуноҳе ки дар Рамазон кардед, дар аснои рӯза ғазаб кардед, яке масалан ягон амали нодуруст кардед, ба сабаби ҳамин садақаи фитр туҳратан лиссоим, тоза мекунад рӯзаи шуморо, пок мегардонад. Ин монанди саҷдаи саҳв аст дар намоз. Агар ягон ғалат кунад, 2 саҷда мекунад то ин ки ғалати ӯ маҳв шавад. Ин садақаи фитр ҳам ба монанди ҳамин аст. Бинобар ин садақаи фитрро қарздорам медиҳад. Хеле хуб. Ва инҷо навистанд ки кӯдаки шахси маъюбӣ ки ақлаш пурра нест, вале мефаҳмад ки бояд рӯза гираду намоз бихонад. Яъне шахси маъюби бемории ДЦП, фалаҷи майнаи сар. Ақлаш яъне солим нест? Мефаҳмад, аммо ақлаш пурра нест, пурра солим нест. Яъне шояд ки дар ёд гирифтани масалан калимаҳо зуд фаромӯш мешавад, яъне пурра нест ақлаш. Агар масалан ҳифзаш мақсад мукаммал набошад, вале суханро фаҳмаду аз хӯрдану нӯшидан худдорӣ карда тавонад, ба қадри имкон хуб аст рӯза доштан, барои он ки рӯза барои саломатии инсонам фоида дорад, шояд сабаби шифоёбӣ шавад, агар модоме ки хӯрдану нахӯрдана фарқ кунад. Аммо он одаме ки дар мобайни рӯза фаромӯш мекунаду мехӯрад, дигар на рӯзаро фаҳмаду на ғайри рӯзаро, хай ин аллакай маъзур аст, девона аст, барои ӯ воҷиб нест. Дар мавриди намозаш чӣ? Масалан намозро ин гуна инсон хондани намозро яъне наметавонад, ҳарчанд ки кӯшишҳо кунанду омӯзонанд ҳам фаромӯш мекунад, зуд фаромӯш намоз ба мекунад. Шахси девона фарз нест. Агар ин девона набошад, сиҳат бошад, лекин бемориш аз дигар ҷиҳат бошад, ба қадри имкон фаттақуллоҳа мастатаътум, Аллоҳ таоло мегӯяд ки шумо тақво кунед ба қадри имконият, то метавонед гуфтаҳои шариатро иҷро кунед. Яъне бо коғаз бошадам, бо варақ бошадам, нависанд, хонад, аз ёд карда натавонад намозро, бигузор аз варақ хонад, вале хонад, ҳаракат кунад ба анҷом. Лекин агар девона бошад, аз ӯ намоз соқит аст. Дар бораи аз умматон ҳам ё аз умматони пешина ҳам буд, яъне рӯза, дар бораи ҳамин каме маълумот мегуфтед ки рӯза барои умматони пешина ҳам буд ва барои умматони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ягон маълумоти кӯтоҳ дар бораи ҳамин мегуфтед? Савол аз Бале, Аллоҳ таоло вақте ки моро ба рӯза амр кард, я аюҳаллазина аману кутиба алайкумус сияму кама кутиба алаллазина мин қабликум лааллакум таттақун, эй оное ки имон овардед, ба шумо рӯза фарз гардонида шуд. Яъне рӯза доштан ҳатмӣ ва зарурӣ аст. Рӯзаро инкор карда намешавад, кофир мешавад инсон. Ҳатмӣ, яъне бояд инсон дорад, модоме ки мусалмон аст, ақл дорад, болиғ аст, бояд дорад. Ҳатто саҳобаҳо кӯдакони худро маҷбур мекарданд рӯза дорад, ҳатто дар рӯзҳои Ошуро. На фақат Рамазон, рӯзаҳои нофила монанди рӯзаи Ошуро, рӯзаи масалан нуҳуми Зулҳиҷҷаро саҳобаҳо фарзандонашонро маҷбуран рӯза медоштанд, ваъда медоданд, ваъдаи бозӣ медоданд, ваъдаи таом медоданд, то ин ки ба ҳамин корҳои хайр одат кунад. Аммо дар бораи хусусияти барои умматони пешин будани он, умматони пешина ҳам рӯза медоштанд, фарз буд барои онҳо, барои шумо ҳам фарз гардонида шуд. Гуфт масалан Довуд алайҳиссалоту вассалом рӯза медоштанд, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз рӯзаҳои неки он ёдрас карданд, гуфтанд ки як рӯз рӯза дор, як рӯз рӯза хӯр, ин рӯзаи Довуд алайҳиссалоту вассалом аст. Гуфтанд масалан, яъне мардуми пешина, умматҳои пешина рӯза медоштанд, лекин Рамазон набуд барои онҳо. Яъне фарқияташ, чун мо дар барномаҳои гузашта низ гуфта гузашта будем, аксар аз онҳое ки ин саволро медиҳанд шояд шуниданд, чун дар тафсири оятҳои дар бораи Рамазон 184 сураи Бақара то 186 дар тафсираш ана ҳамин омадааст. Яъне чӣ гуна буд рӯза доштани умматони пешин ва фарқияташ чӣ гуна буд. Масалан, насоро аввал 40 рӯз медоштанд ва баъдан барои кадом мувофиқи ривоёти барои шоҳа шуда 50 рӯз карданд ва баъдан илова карданд. Яъне фарқияташ дар бисёри чизҳо ҳаст, ки дар тафсири он оятҳое ки мо рӯзаи онҳо баъзе рӯзаҳое буд дар пешина умматҳо, ки рӯзаи мо худдорӣ, рӯза аслан тарҷимааш худдорӣ аст. Савм худдорӣ, худдорӣ аз таому, аз шаробу, аз ҳамхобагӣ, аз дамидани субҳ то ғуруби офтоб. Ин таърифи рӯза. Лекин рӯзаҳое буд, ки худдорӣ аз сухан буд. Инни надарtu лирраҳмани савман фалан укаллима ал-явма инсиян, дар сураи Марьям. Ман имрӯз назр кардам, ки рӯза дорам, имрӯз ягон инсонро гап намезанам. Аз гап задан рӯза медоштам. Барои чӣ? Инсон вақте ки гап мезанад, гапи хато мегӯяд, гунаҳгор мешавад. Бинобар ин агар хомӯш нишинадам, савоб мегирад. Ин дар пешина динҳо машрӯъ буд. Дар дини мо хомӯшии мутлақ ибодат нест. Чӣ хеле ки баъзе мардуми суфиҳо сукутро масалан 2 соат сукут мекунанд, машааллоҳ фалон чи 3 соат сукут кард, 4 соат сукут кард. Дар як маҷлис мешинанд, як одами илмдору бузургвор гуфта ҳурмату эҳтиром мекунанд. Барои чӣ? Мегӯянд ки 4 соат сукут кард. Сукути мутлақ ибодат нест. Агар шумо сухани ғайбат гуфтанӣ шудеду сукут кардед, ибодат аст. Як ҳақорат карданӣ шудед, лекин худдорӣ кардеду сукут кардед, дар ин ҳолат савоб мегиред. Лекин гуфтани сухани хайр беҳтар аз сукут кардан ва сукут кардан беҳтар аз сухани бад гуфтан аст. Хеле хуб. Ва инҷо пурсиданд, ки баъд аз намози шом ба масҷид ворид шуданд, яъне то вақти шом шояд ки кор мекунанд ва то намози бомдод, яъне баъд аз намози бомдод ба хона рафтанд. Оё эътикоф ҳисобида мешавад? Агар хоҳед, ки масалан эътикофи як шаб ақаллан нишастан ният дошта бошанд, бояд пеш аз азони шом дохили масҷид шаванд. Барои он ки баъди шом вақте ки медароянд, баъди азон аллакай як дақиқаи шабро ҳам аз даст дода бошанд, шаб гуфта намешавад, эътикофи шаб намешавад. Ақаллан баъзеҳо мегӯянд, ки ақаллуҳу лайла, камтарин эътикоф як шаб аст. Як шаб чӣ миқдоре дорад? Аз азони бомдод то азони шом, аз азони шом то азони бомдод. Яъне аз азони шом як лаҳза барвақттар бояд дарояд ва баъди хондани намози бомдод албатта барояд. Барои ки азони бомдоде ки гуфта шуд, аз масҷид баромадан мумкин нест. Амма ҳаза фақад асо Абулқосим саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аммо ин одам бошад, Абулқосим саллаллоҳу алайҳи васалламро гунаҳкорӣ кард, гуфтанд дар ҳаққи он одаме ки баъди азон аз масҷид баромад. Ва аз он ки гуфт аз масҷид баромадан мумкин нест. Ҳатто бо нияти дигар масҷид рафтан, бо нияти масалан хайр ҳам аз масҷид рафтан мумкин нест. Бояд дар ҳамин масҷид намоз хонад. Ва домло як саволи дигар омада расид. Инҷо мепурсанд, ки нияти намози қадр чӣ гуна аст? Нияти намози қадр, яъне вақте ки инсон ба масҷид меравад, ба масалан намози таровеҳ ё намози таҳаҷҷуд, ки ман имрӯз дар бисёр минтақаҳои дунё аввал таровеҳ мехонам, бо баъди нисфи шаб, сеяки охири шаб соати 1 таҳаҷҷуд мехонам. Яъне бо мақсади шаб зиндадорӣ кардан ва дарёфт кардани фазилати шаби қадр, вақте ки аз хона таҳорат мекунад, ба кӯча меравад, ҳамин ният аллакай ният амали қалб аст. Аз дил ки гузашт, ҳамин кифоя ҳаст. Ё дар хонааш масалан як зан аст, мехоҳад шабҳои даҳаро шаб зиндадорӣ кунад. Ана ҳамин ният кифоя ҳаст. Ман ният кардам ки иншоаллоҳ ин 10 шабаро бо итоату ибодат мегузаронам, шаби қадрро дарёфт мекунам. Аз маҳрум кист? Маҳрум он шахсест ки аз шаби қадр маҳрум шудааст, мегӯянд. Воқеан агар 20 нафар, 30 нафар инсонҳо 83 сола ибодатро дарёфт кунанду шумо дарёфт накунед, воқеан маҳрум. Агар мо ба пул гардонем, миқдораш муайян шавад, ҳамин 83 сола ибодат чанд пул меистода бошад, ино мо пул багардонему сони баъзе мусулмонҳо ҳамона дарёфт кунанд, баъзеҳо наёбанд, баъд мефаҳманд ки чӣ хел маҳрум будаанд. Қадри шаби қадр аст. Аллоҳ пок аст. Ману шумо ин лаҳзаҳо суҳбат дорем бо мардум, иншаллоҳ ки амр ба маъруф ва наҳӣ аз мункар аст, аммо метарсам ки аз шаби қадр намонем, чун вақтҳо меравад, шаби ибодат аст, шабҳои ибодат аст. Шумо чӣ гуфтанӣ доред? Бинобар ин хай мардумам ки бисёртар аз ибодати тӯлонӣ, масалан бисёр инсонҳо аз баъди шом то бомдод наметавонанд ибодат кунанд. Дар ин муддат як қуввае мешавад барои онҳо то ин ки хоб накунанд, то ин ки бо дигар амалҳои ботил, як агар ба дастшон телефоншон афтоду ба як самти дигар агар равона шаванд, шаби қадр фаромӯш мешавад. Бинобар ин умед мекунем ки мо онҳоро хотиррасон кардему ва дигарҳоро ҳам ба ин амалҳо фазилати шаби қадр бохабар кардем. Умед мекунем. Умед мекунем. Ташаккури зиёд мегӯям тамошобинони азиз, ташаккури зиёд барои шумо мегӯям домулло, ки имрӯз тавонистед вақти худатонро дар рев надошта бошед ва омада бошед. Ва мо ин силсила барномаро кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз ҳадди ақал як соат барои шумо пешниҳод кунем дар чанд рӯзи охири моҳи шарифи Рамазон. Иншааллоҳ ба саволҳои худатонро омода кунед ва зери чат вақте ки барномаи мо оғоз мешавад, эфири мустақим, шумо онҷо метавонед саволҳои худатонро навишта кунед. Иншааллоҳ ба баъзе он ба қадри имкон ҷавоб мегӯем ва агар ба баъзе саволҳои шумо ҷавоб нагуфтем ё домло ҷавоб нагуфтанд, шумо сахтгирӣ накунед ва иншааллоҳ шояд ягон хайре ҳаст ки мо баъзе саволҳои шуморо нахондам. Иншааллоҳ дар рӯзҳои дигар боз барномаро давом хоҳем дод ва барномаҳо барномаҳои озод аст ва шабҳои гуфта гузаштанд, чӣ хеле ки домло гуфта гузаштанд, шабҳои ибодат аст ва беҳтарин шабҳо аст ва аз ин рӯ бенасиб намонед. Ва ман бошам бо шумо хайру хуш мекунам то вохӯрии дигар дар шабакаи Қуръон дастуромали инсон бошед, чун барномаҳои мо давом дорад. Шумо метавонед тарҷумаи маънои Қуръонро дар шабакаҳои мо гӯш кунед. Ва як бори дигар шуморо хуш омадед мегӯям ва хайру хуш мекунем то вохӯриҳои дигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.